аксияи дона рафтестай тамошобинони азиз, марҳамат ина двойкачаҳоро диден вариантҳои тобистона сабукаки хушрӯ ҳамқа фасончаянира бинен нархошон аксияш дагиай ҳамино 280 сомон кам нест, лекин аксияда 199 сомон шид. Марҳамат ҳама намудуш ҳастай, ҳам иузоруш ҳаст, ҳам иузоруш ҳаст. Духтарако успет кунен, биёен харидорӣ кунен. Сангчаҳошон ҳамаш оригиналай, мана марҳамат аз наздик ба ҳазур тамошо кунен. Баъд метонен ки харидорӣ кунен. Мана материала бинен чӣ қадр сабукай, брукошкаси ҳамаи ҳами двойкачаҳо нархошон 199 сомон шид. Бозори Корвон тарафи Тилобозор духтарако марҳамат инами Тилобозор 12 дарвоза биёен 12 дарвоза 9 қатора то охирша биёен рӯ барои 9 қатор магазин рақами 66. Мана марҳамат иҷода ҳамаи чи ҳастай, на танҳо двойка балки футболкачаҳои фасонам доранд. ҳозир ҳамаша бо ҷудогона ман навор гирифта нишонтон метавам. азан ҳамин юбкаҳо пурсида буден духтарако ина марҳамат аксияи идона рафтестай ҳамқа хушрӯчаян сабукак и калтошай ҳозир дарозошам нишонтон метавам. 50 сомон калташ, 60 сомон дарозуш. Марҳамат беҳадам хушрӯчай ина биёен бо аз наздик бинен. бисёриҳо хоҳиш карда буданд ина навори нав барои шумо биёен. 60 сомон ай дарози фасони хушрӯвуш, 50 сомон калташ. Бозори Корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза тамошо бино 12 дарвоза ки омаден 9 қатора то охирша биёен ина рӯ барои 9 қатор 66 магазин даяй. Иҷада нигоҳ кунен дигар намуди юбкаҳоям ҳастай, брукҳоям ҳаст ва ира бинен буракҳои хушрӯ бисёр доранд. омаден бо ба ҳазур тамошо карда интихоб мекунен. ана хе юбкаҳои ваям ҳаст лас ино 100 сомон ана 100 сомон. мана тамоми намудаш ҳам аднатонаш ҳам ина бисёр тигрора мепурсанд, тигракош хулас тамоми моделош ҳаст. брукои джинс пурсиден духтарако вариантҳои тобистона брукакҳои фасони хушрӯ омадагиай ҳозир якта ба якта нишонтон метиҳам. ай 80 сомон сар мешавад то чанд сомон? то 100 сомон. ира бинен чӣ хел брукои хушрӯ доранд. марҳамат ина касседа дар кор ай тамошо бино брукои джинси фасон. пас биёен бозори Корвон. мана марҳамат иша 18 хушрӯ яда тишахе нишон метиҳен. иша 18 хушрӯ, иша 18 хушрӯ. бозори Корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза тамошо бино. ин 12 дарвоза ки ворид гаштен 9 қатор биёен то охирша 9 қатора биёен рӯ барои 9 қаторай 66 магазин. мана дидена брукои джинси фасони хушрӯ ки 180 сума бруки джинсан нархо иҷада 80-100 сомон шидагиай. мана рақамашона мемонам дар рӯи экран. касе омада наметона бинависеншона доставкатон мекунанд. ина и тобистона ая ва иқа хушрӯан и тамоман фарқ мекунае сабуке аста ки тинике аст духтарако марҳамат ина бо биёен аз наздик ина тамошо карда ба ҳазур интихоб кунен. мана иша 18 хушрӯ, иша 18 хушрӯ хулас моделакода гап нест. беҳад моделакои хушрӯ дора. нархи футболкаҳои фасон духтарако нигоҳ кунен. як нуқтаи савдора шумода тавсия метиҳам. нигоҳ кунен аз 40 сомон сар мешава. ина короткиҳо футболкаҳои фасон 40 сомон ай. ана ино 50 сомон ай. сафеда 50 сомон ай. 50 сомон ина болобудагиёш 50 сомон. бинен чӣ хел хушрӯчанд. тамоми моделҳое ки дидестен 50 сомон. аҷоиб футболкачаҳои хушрӯ бори гуанҷӯ ана бори гуанҷӯ сифатҳои беҳтарин. ана и қисм боша 60 сомон ина болобудагиё. ана оверсайзҳои қисми боло футболкаҳои калон ана баданаи дыряди дига иёш боша 60 сомон ай. марҳамат футболка гирифтанӣ бошен ҳатман анами нуқтаи савдо биёен аз наздик бинен буракошона маҳқултон мешава. бозори Корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза 9 қатор. инами 9 қатора ку то охирша биёен рӯ барои 9 қаторай 66 магазин. иҷада аҳамиятенда ини хел ваякҳои хушрӯ доранд, юбкаҳои фасон доранд, бруку ҳама чи доранд. охи ина биёенда як буракак аз наздик бинен маҳқултон мешава. касе юбкаи джинс пурсидаги буд. марҳамат чанд модели юбкачаҳои джинсака ма шумода ҳозир нишон метиҳам. нархошон аз 100 сомон то 150 сомон ай. марҳамат бинен расветкаҳошам моделошам ҳар хелаяй. ина марҳамат бозори Корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза 9 қатора охиронош ина 66 магазино даян биёен. баъд иҷада медонен ина хе юбкаҳоям ҳаст. юбкаҳои 50 сума ҳам доранд, 60 сума ҳам доранд, 100 сума ҳам доранд. брукои фасони сабукак ҳам доранд. брукотон ай чанд сум сар меша?
брукошон брукои сабукак аз 30-40 сомон сар мешава. Иҷа чанд моделош ҳастай. Ина биёин бо аз наздик бинен. Баъдан хе рубашкоҳо доран инҷа да нигоҳ кунен. Иё чандан рубашкоҳо? 100 сум? Мана ини хеле рубашкоҳо доран 100 сомон. Мана марҳамат. Юбкаям доран метонен гирифта комплект кунен духтарако. Ана футболкаҳошон боша аз 40 сомон сар мешавад то 60 сомона. биёен тамошобино аз наздик тамошо карда харидорӣ кунен.